ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин ва квартира қабул кардем ки пешкашно мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон аппарат, ягон компания, ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад сурат маълумот шуд дар WhatsApp имо экранмода роӣ кунен. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор ҳастаи хонаи фурӯшӣ аз территорияи Фархор ва ҳастаи замини фурӯшӣ аз территорияи Фархор, ҳастаи хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, Ваҳдат, Тисо, шаҳри Бухтар, территорияи Файзобод, Рӯдаки, дӯстони азиз, ва территорияи Кӯлоб ва дигар тарафҳо ҳастанд ки бо нархҳои арзон мо қабул кардем ва пешкашто мекунем. ҳам хонаи заминӣ, ҳам замини холӣ, ҳам квартира ва якчанд намуд чойник ва пиёлаҳои лаган ва чизҳои обтое ки интернет магазин ҳастае ки тариқи даставкан ба шумо роӣ мекунанд ва дигар намуд рекламаҳо ҳастае. ва курси имрӯза 117 сомонӣ навор ҳасаб мекунем, маромад рафтем. дӯстони азиз, пасудаҳои фурӯшӣ ҳастае ки тариқи арзон ва аз дасти якум ҳаста. пиёлаҳои ai 2.5 сомона то 5 сомона бо сифати аъло ҳаста. косаҳои аз 4 сомона то 8 сомона ва ҳар гуна мақсад ки чойник, пиёла ва суткаҳо ва дӯстони азиз ҳар гуна қошуқҳо ҳам ҳаста. инчунин лаган, сутка ва дигар чизҳо ки тариқи арзон ва даставка ба тамоми ноҳияҳои шаҳри тоҷикистон ва тоҷикистон обшим ҳама территорияш даставка доранд ва адресшон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, бозори Корвон, рӯпарӯи 12-7 якум ошона пеши мағозаи 7 ахтар. яъне ки мағоза худашон бора худашон мебуранд бо нархи арзон, аз дигар мағозаҳо нархҳошон фарқ доранд ва даставка доранд. пиёлаҳои сифатҳои аъло аз 2.5 сомон то 5 сомона ҳастанд. бухаи хаттичон гап мезанем ва косаҳои аз 4 сомона то 8 сомона ва дигар намуд суткаҳо, чойникҳо ва дигар намуд қошуқ ва дигар маҳсулотое ки барои зиндагӣ бо сифати аъло. даставка дорад. маромад ягон кадобитон ки мехарем, маромад тамос гиред. дар ин аккаунт WhatsApp ҳам дорад. нависен ёки ягон маълумоти иловагӣ хоҳем, маромад тамос гирен ёки нависен ба шумо ҳамаша фаҳмода метавонен ёки заказ кунем ба шумо роӣ мекунанд. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза ҳастад. дӯстон, срочна бо нархи арзон қарор дорад дар ноҳияи Фархор, колхози Лелин, участкаи Казако. хоб маълумоти бештар бо тариқи телефон дӯстони азиз, ноҳияи Фархор, колхози Лелин, участкаи Казако. 10 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ ҳастае ки якта калидор, обсвет, об дар дурuni хона аст. боз як хона усу канали обам дорад дӯстони азиз, ҷои беҳтарин. хоб баня дурушта дӯстони азиз, хоб яктага ошхона, баня, кухни отделни, хонаҳо ремонтҳои беҳтарин ва замона доранд. боз мақсад ки пеши лаби роҳ даста, ҷои хуб ва кондитсионер, дигар термис ва дигар чизҳоам дорад ки бо ҳама чизи чорааш фурӯхта мешавад. нархи хона мегӯяд 185 русумонӣ аст мегӯяд, бо муомилаам дорад дӯстони азиз ва рақамош рақамҳои дастӣ, ахираш 78 WhatsApp дорад ва дуюмаш рақамҳои мегафони дастӣ, якташ рақамҳои WhatsApp, якташ рақамҳои дастӣ. 185 та мегӯяд, бо муомилаам дорад, бо чизи чорааш фурӯхта мешавад. ҳайч чизҳои лозими мағоза, мактаб ва чизҳо дар наздикиш ҳастае. боз адресша мегӯям ноҳияи Фархор, колхози Лелин, участкаи Казако, баня, дигар чизҳош дуруст аста, як хона усу канали об ва дуруни хонадам мақсад ки обам качайка дигар чизҳо дорад. 185 та бо муомила ва савдо дорад. маромад ягон саводтон бошад, як мехаред, маромад дигар маълумотро аз рақамҳо гирем. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухта, шаҳри Қурғонтепа, совхози Файзалӣ якум. хоброҳош асфалтае то шаҳри мақсад ки то бозори Нихира 5 минута роҳ ҳастае. шаҳри Бухтар, совхози Файзалӣ якум то бозори Нихира 5 минут роҳ ҳастае ва роҳи асфалтае, мақсад ки то ҳамин хона роҳуш роҳи асфалтае. 4.5 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ ҳастае ки якта калидор, якта баня, кухни, об, свет аст дӯстони азиз ва хонаҳош ҳамаш пурра ремонт кардагӣ нест, яъне ки баъзеш омодае, баъзеш омода нестае. маҳсулотҳои сохтмонӣ барои ремонт кардан намекунад, оварда мондагӣ аст барои мақсад ки дурноша барои рангбор кардан маҳсулотҳо ҷӯе сифати аъло карди гирифта мондагӣ. бисёр чизҳош ҷӯе тайёр аст, метавонед ки ба ёшам ремонт кунед. хоб дӯстон азиз, хобгирди хона маҳкам аст. хонаи навсохт тайёр бо сифати аъло. нархи хона
20000 сомонӣ аст бо муомила ва савдо дорад. Инчунин документошам 100% нархи хона 220000 сомон аст бо савдо дорад. То бозори Нихира 5 миллион роҳ роҳи асфалт то бозорам наздик шаҳри воқеъ Савходи Файзали якум. خب پراموی رقم‌های رسمی صاحب شدن که در رقم‌هاشون واتساپ، تلگرام هم پیوست دارن. یگان سوالتون باشه، یگان معلومات ایلاگی باشه اگر برای همین خونه فهمیده شما در همین رقم‌ها در واتساپ شدن که زنگ زنید در رقم‌هاشون تماس گیرین همش شما دا صاحبش فهمیده می‌تید. 220 با سودا دارد. بسیار محصولات ساختمانیش уже تیاره. مرا دیگه معلومات پرانی از رقم‌هاشون. میگذاریم با سیم خونه فروشی. боз як хонаи фурӯши назди ҳавлигӣ ҳастая дӯстон ки бо ремонтҳои замонаӣ сироҳ шудан қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ аз Саховат то хонара 8 километр мегад роҳ аст. ноҳияи рӯдакӣ повороти фабрика Истиқлол 14. яъне ки аз Саховат то хонара 8 километр роҳ ҷои беҳтарин бо сифати аъло. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 дар хона кардагӣ ҳастая ки об ва свет позитсияни ҳастая. ванна кухни дорад, ҳуҷҷатош созай ва вариантҳои алишам ба мошин ё квартира мешавад болои сумтиян. хонаҳо ремонтҳои замонавӣ гидаш полни ход маҳкам, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кондитсионер, термис, ҳама чи қоидавӣ. вариантҳои алиши бошад марамат пешкаш кунед ва сумакӣ бошад. нархаш 580,000 сомонӣ аст бо муомила ва савдои хубам дорад. парамои рақамҳои соҳибшои рақамҳои мегафони дастӣ кор мекунад ва дар рақамҳошон ҳам имо ҳам ватсап пайваст дорад. ҳам рақамҳошон 24 соат кор мекунад. хоб вариантҳои алиши чӣ хеле гуфтам ба квартира ил ягон мақсади ягон мошинам бошад болои суонтият мешавад ва ҳуҷҷатошам 100% аст. 6 сотиқ замин 4 дар хона ремонтҳои беҳтарин аз Савғат 8 км ноҳияи рӯдакӣ повороти фабрика Истиқлол 14. марамат ягон саволтон бошад ягон маълумотои иловагӣ оиди ҳамин хона агар хоҳед фаҳмидан марамат шумо занг занед ба шумо ҳамаша фаҳмонда метавонад ҷои беҳтарин ҳамаш сифати аъло кади ремонт кардагӣ ҳамаш шароитош муҳайё астай. ва дӯстони азиз шумо агар ягон хонаи фурӯшӣ ягон квартира ягон замин мошин ягон аппарат ягон техника чизе ки барои реклама кардан бошад марамат мо реклама мекунем метавонед ки дар рақамҳои 8065 дарои кунед ватсап дорад мо реклама карда мемонем. мегзарем ба чорум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Фархор қишлоқи Шургул. номи ҳозираш яъне обшорон дӯстони азиз. инҷа ин видеое ки ҳозир мо дар роҳ кардаган ин видеои 1 сол пеш аст, яъне ки дар инҷа мега ҳозир хона шидагӣ аст, мақсад ки обам дорад, мақсад ки фундаментош рехтагӣ аст. 8 сотиқ замин аст дӯстони азиз ки фундаментош хонаш рехтагӣ аст, мақсад ки свеча мегзорен. инҷада уже одамо зиндагӣ доранд, лаби роҳ дай. нархаш 55,000 сомонӣ аст, сирош намега сум дар кора бо ягон сум арзон мега мешавад. ноҳияи Фархор дар қишлоқи Шуркул номи ҳозираш обшоронда. 8 сотиқ замин боз фундаментош рехтагӣ аст, мақсад ки уже сохтмон дорад. нархаш 55,000 сомонӣ дар инҷа мегад уже одамо зиндагӣ доранд. уже 1 сол пеш ин видеора сиёҳа кардагиам. якумаш рақамҳои дастӣ мегафон ахираш 63, дуюмаш рақамҳои мегафон ахираш 1110. ҳар рақамҳошон кор мекунад. кадоми шумо аз ноҳияи Фархоз аз ҳамин ҷои гуфта ки мо замини арзон ки лозим бошад марамат сирот шунай бо занг занен ай соҳибош гире як дудар намедонам хеле фундаментош рехтагӣ баландай. марамат ягон саволтон бошад ягон маълумоти иловагӣ оиди ҳамин замини хоҳед фаҳмидан марамат занг занед. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Гиперазем дӯстони азиз тарафи бозори Вориста. хоб рӯпарои мактаби 91 аст бо маълумотча мегирен. духонага квартира аст ки дар якум ошона қарор дорад. домои пастако аст, домои намедонам ду ошона ҳам хеле аст 50 квадрати метр. домои пастои 2 ё 3 ошона аст дар якумаш қарор дорад. 50 квадрат обсвет аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни ва квартира мегад ремонт дорад. духонага рӯпарои бозори Ворис Сомон бари мактаби 91. хоб нархи квартира мегад 350,000 сомонӣ аст бо муомила мешавад. 350,000 сомонӣ рақамош аст билайн кадомитон ки мехарем марамат занг занед бештар маълумотша аз худашон гиред. дӯстони азиз аз шумо хоҳиш дорем ки лайкотона фаромӯш накунед, гузорен ва навори моро подписаш кунед ва хоҳиш ки ҳамин силкаша то охираш тамошо карда ва подписаш кунед. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ.
Квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, срочно қарор дорад дар шаҳри Бохтар пеши Гаида, дӯстони азиз. Духонага квартира ҳастае ки сехонага карда мешавад, мега соҳибаш дар якум ошина қарор дорад, 46 квадрати метра. Доми 14, квартираи 55, ҳам хеле маълумото, сехонага карда мешавад. Ремонтош ремонтои беҳтарин бо ҳамаи сифатҳои аъло, ошхона, баня, кухни ҳамаш қоидавӣ ҳастае. Нархи квартира мега 310 000 сомонӣ ҳаста, мега соҳибшон бо муомила савдош мега дар назди квартира. Рақама мегафони соҳибшон 310 000 сомонӣ нархи квартира, кадом то ки мехарен бештар маълумотша гирин. Баъд дӯстони азиз, аз кадом территория ба шумо квартира, хонаи замин ё ки замини холӣ ки лозим бошад дар комментария нависед. Мо дар видеои оянда гуфтагиҳои шуморо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. шумо ме лайкира дареқ надорем гузорем ва дӯстони азиз хоҳиш ки лайми силкаи навори моро дар WhatsApp имото падисаш кунем ва обязательно лайка гузорем. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, 112 микрорайон. дӯстони азиз, шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино 2, 112 микрорайон. дӯстони азиз, якхонага квартира ҳастае ки дар чорум ошина қарор дорад, 30 квадрати метра бо обсвет, ошхона, баня, кухни, термос ва нархи квартира 280 000 сомонӣ ҳастае. бо хай муомилаша хитон мекунем. нархи квартира 280 та бо савдо дорад. алиш палиш нагуфтам, то қад суми холӣ дӯстони азиз, якхонага дар чорум ошина 30 квадрат. ина дурунои квартира, суратош ва нархи квартира ва номерои соҳибшон. ягон саволтон боша, ягон маълумотҳои иловагӣ хорен, агар оиди ҳамин квартира фаҳмидан маромад занг занед. фақат ба хотири меҳнатои мо я лайкира фаромӯш обязательно гузорем. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Дова гуфтагӣ ҳастае соҳибуш. ноҳияи Файзобод, деҳаи Дова. 4 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ ҳастае ки ҳоҷатхона, ошхона, баня ва вариантҳои алишӣ ба ягон квартира менга алиша мешавад. ва агар сумакӣ гӯем, нархи ҳамин хона 175 000 сомонӣ ҳастае бо савдо муомилааш дар назди хона. ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳен агар фаҳмидан зиёдтар, ин рақамҳои соҳибшон дар поини видео ҳастанд. маромад вариантҳои алишӣ ба квартира, сумаки 175 та метавонед занг занед бо маълумоти пурраша аз соҳибаш гирем. ва дӯстони азиз, аз кадом территория ба шумо замин, хона, квартира ки лозима нависед. мо дар видеои оянда аз фурӯшандаҳо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. шумоам навора то охираш тамошо кунед ва лайкотона фаромӯш насозем. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастае, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, рӯпарои Аҳмади Доништа. квартира шаҳри Ваҳдат, рӯпарои Аҳмади Дониш, мактаби Аҳмади Доништа. дӯстони азиз, ҷойи хубе мегӯяд. хоб, духонага квартира ҳастае ки дар шашум ошина қарор дорад ки 60 квадрати метра. дӯстони азиз, дар мансар мебошад мегаи соҳибу 60 квадрат, шашум ошина духонага қай ремонт доштае. нархи квартира 250 000 сомонӣ ҳастае бо муомила савдоша. худтон бо занг зада мепурсем. то қад суми холие мегӯяд, алиш палиш нагуфтиян. 250 000 сомон рақамош ҳастае мегафон. кадоми шумо дар лозим ҳастае маромад занг занед. фақат лайкора фаромӯш накунед гузоред, навора то охираш тамошо кунем. ва дӯстони азиз, ягон реклама дошта бошем, маромад роӣ кунем, мо ҳамин хонаи шумо реклама мекунем. мегзарем ба даҳум замини фурӯшӣ. як замини фурӯшӣ ҳастае дӯстон, срочно ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дараи Алмосида, қишлоқи Ҷиргинак. ҳамин хел нависидан соҳибуш. 10 сотиқ замин масоҳат дорад ки инам хеле замини ҳамвор ҳастае ки якчанд ҳамун дарахтонам дорад. нархаш мегӯяд 85 000 сомонӣ ҳастае бо қадди худашон муомила мекунед. шаҳри Ҳисор, деҳаи Алмоси, қишлоқи Ҷиргинак. ҳамин хел маълумот. агар ягон савол иловагӣ бошад, маромад занг занед. замини ҳамвор барои хона кардан. рақамош рақамҳои мегафон ҳастанд. дигар саволоша аз худашон пурсед. ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда.